Як-то шогирдам спортивный товар мефруша, байба, Казахстанба, ҳамин интернет-магазин кати, спортивный товар мефруша. Ба омад гуфт ки устоз дарсои манба группи наставничество мехунанд манба. Баъд чӣ кардан дар кор? Ман гуфтам 4 та интернет-магазин мекушем. Мо кушодем 4 та, якта не 4 та. Ҳар якти ҳамин фақат разные названия кати. Дизайн оформлениям разный. Оформлениям разный кардем. Якташ дизайнаш зард бошад, дигараш сурхтар, сеюмаш босхабстар. В общем, разные дизайны сайта, ҳамон страничная кардем. Ба ҳамаш ба разный телефон мунде. Телефонам разный. Ба ҳамон маҳсулот ҳамин гир, спортивный ҳамин гир ёки штанга ёки ҳамин пружина, ҳамаш пружина ко ёки мисол баъзе чизо велосипед аст, ягон чиз аст. Ҳамон чизҳои спортивный товара, инаш ба мисол 200 танга арзон навистем, ваш ба 300 танга қиматтар. Инаш ба 50. То есть конкуренция худо мо сохтем. Диққат кун. Ҳамин одамо чӣ характер дорад? Одамо мешинаду телефон мекунанд, мебинанд, бо якти дигаша бинам, бо якти дигаша бинам, бо якти дигаш бинам. Ҳамин бача 4 та мо магазина сохтем бача. Ҳамон вақте ки ҳамин кора сар кард, ҳамин дурӯғ нагӯ макон Рамазон аст, Парвардигор, мумкин ки як 20 баробар бизнесаш зӯд шуда буд. ҳамин дар байни 5 сол мо ҳамин кора кардан тоистем.